бо мақсади пешгирӣ аз кажрафтории ноболиғон, кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди шаҳри Бӯстон рейд гузарониданд. натиҷаи рейди чандсоатина муайян гардидани наврасон дар вақту соати тибқи қонун манъ гардида пушти мизи бозиҳои компютерӣ аст. ин далел канораҷӯии волидайн дар самти тарбияи фарзанд ва қонуншикании масъулини компютерхонаҳоро нишон медиҳад. 8 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати волидайн барои роҳ додан ба бемасъулиятӣ дар тарбияи фарзанд ва 2 адад протоколи маъмурӣ дар асоси моддаи 464 иловаи 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати соҳибкорон барои ба ноболиғ додани иҷозати воридшавӣ ба марказҳои пешниҳоди бозиҳои компютерӣ натиҷаи рейди дусоатинаи кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд аст, ки дар шаҳри Бӯстон муайяну ба қайд гирифта шудааст. ин рейд тибқи муқаррароти сархати 10 моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд пешбинӣ шуда, ки аз соати 18:00 то 6:00 ҳузури ноболиғонро дар компютерхонаҳо манъ мекунад, ташкил карда шуд. кормандони хадамоти кор бо ноболиғон фаъолияти 3 маркази бозиҳои компютерӣ ё хизматрасониҳои интернетӣ дар шаҳри Бӯстон фаъолият доштаро санҷиданд. дар компютерхонае ба соҳибкор Эшонқулов Моҳирҷон тааллуқ дошта тӯдаи ноболиғон саргарми дилхушӣ ва бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта буданд. ин ҳолат боис гашт, ки нисбати соҳибкор протокол тартиб диҳанд. ба ҳамин монанд фаъолияти соҳибкории Ои Маҳмадов Маҳдиҷон хилофи меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд буда дар нуқтаи бозиҳои компютерӣ ба ӯ тааллуқ дошта наврасон ба бозиҳои зиёновари зеҳниву ахлоқӣ машғул буданд. далелҳои ошкор гардида ҳолати воқеии бемасъулиятии сокинони шаҳри Бӯстон аст. зеро агар фарзандони ноболиғ таҳти назорат мебуданд, бовар дорем, ки падару модар намегузоштанд, ки фарзандонашонро дар муҳити нобоб милитсия пайдо кунад. масъулини хадамоти кор бо ноболиғони вилояти Суғд бо наврасон ва волидайни онҳо суҳбатҳои инфиродӣ гузаронида бори дигар моҳияти меъёрҳои қонун ва мақсаду мароми онро, ки барои беҳбудии камолоти наврасон пешбинӣ шудааст, фаҳмониданд. ташкили чунин санҷишҳои ногаҳонӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо ба нақша гирифта шудааст.